ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Хонаҳои Душанбе дӯстон, нафарое ки аз Душанбе хонахар ҳастен, нафарое ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанбе дорен, бардори азиз, видеонавора хушрӯ эътибор диҳен, эътибор ҷиддӣ битен бачаи азиз. Иншоалло ки ин наво дӯстон аз навораҳои дигар фарқияти калон дорад. 9 хонаи Душанбе, хонаҳои тайёр, хонаҳои назди ҳавлигӣ ва сексияҳо, яъне ки квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд ки наворатон мекунем. числа 25 августи 2026 сол. Баъдан нафарое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, мошин, замин, квартира, аппарат, чизе ки мақсад барои реклама дорен, дар WhatsApp метавонен муроҷиат бикунен. ҳатто ки омада хонаҳотона аз пеш навор мекунем, қонуну қоидааш қатъи навор карда дар фурӯш мегузорем ба гарантия бачаҳо. Навора шурӯъ мекунем. Кадуметон бор дорем ба дили пир ширкати акани узма гӯш кунед. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен? Ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовойда кор мекунанд. яъне ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. Борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад. дӯстон, ба куҷо меравад? Ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад. дӯстон, 4 та WhatsApp шона аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки баротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бачаи азиз, ба дили пир аз думи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаи азиз, ва нафарое ки ҳамин YouTube канали Саудо ТВ-ра тамошо карда наметавонен, ҳамин Саудо ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳамин Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қатъи мисол гузошта мешавад. марамадина отдельно мегузорем. гузарен силкаи ҳамин Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай, бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Саудо ТВ. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии Душанбе. дӯстон, 250 000 сомонда шумо ай Душанбе хона мехарем. бародари азиз, варианти зурай нигоҳ кунеда. дар Душанбе дар ноҳияи рӯдаки Нефтяник дахарудора 250 000 сомон нархаш. 6 сотиқ замин дора, 2 дар хона дора, подвал дора, об дора, свет дора. баъди пости 9 километр аз роҳи калон 1 километр дарун банияи даруна. ин ҳамин ҳолате ки мисол хона тайёракай метавонен ҳамин ҳолатда зиндагӣ кунем. бачаи азиз, 250 000 нархи беҳтарин. ака мега ки ҳисоби ки хай мега камтар камбуд дорем, арзонтар мондем ки ҳамин хона савдо шавава камбудимона ҳал кунем. дӯстон, хеле вариантҳо фикр мекунем, редка мешавад. бачаи азиз, ай кадуметон мегирен, иншоалло ки бурд мекунем. дӯстон, лайкотон монен. ай ки ҷои Душанбе хона дар кор, ай комментария кунен. бо далши худохоҳ дар хизмат. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳамин хонаш аз Ваҳдатай далши полностӣ мешавад Душанбе. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати чӯянгарон, деҳаи тангаӣ, секомната, 6 сотиқ замин, 280 000 сомон арзиш. 2 рақами WhatsApp рӯи экран нишон, боқимонда маълумотро мегирен. калидор дора, 2 намуди об дора, свет дора. 2 сол пеш бо семенблок қатъи, яъне ки як хонаш 6x3, дуюм хонаш 4x4 ва як хонаи дигари 6x4 беремонт. мактаб ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш қоидавӣ. 2 хонаш бо як калидор ремонт дора, як ҳамоми дига ҳамроҳ як хонаи дига беремонт. кредит намешавад. 10 000 бо арзон мекунем. мега 280-270 000 сомон канечка. бачаҳо лозим бошад занг бизанед.
мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии душанбе. бардор азиз, 3 сотиқ замин дора, 2 дар хона дора, 320 000 сум арзиш дора. дар душанбе дар ноҳияи шоҳмансур қарор дорад дӯстон. хона қарор дора. ноҳияи шоҳмансур кӯчаи Каратегинскида. ҳамо 3 сотиқҳо ва фикрм ҳамон ҷай дӯстон азиз. духонага 3 сотиқа 320 000 сомон. занг бизанед, боқимонда маълумотро бигиред. ҳами як чира мегум дӯстон, хушо ба ҳоли ҳаматон, нисбат ба лайки видео бетараф набошем дӯстон. мо мегем шояд баъзе нафаро эътибор натаҳан. агар шумо хона рой кунед, мисол мегем ки бародар ҳами хонаи моро як рӯчка савдо карда бите, як баъзе камбудиҳо мешавад дар зиндагӣ. ҳами бародароро ба ҷои хитон будонем бачаҳо. ҳами акҳое ки мисол равон мекунанд, ҳамиён ба мо медиҳанд ки мо хона савдо мекунем. лайкҳо равонем то ки навор тоб рава, хона соҳибошона биёва. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳамирӯза видео дӯстон, хонаҳои арзон бисёр шидем ки ҳамин хона 350 000 сомон ай. дар душанбе духонага 2 сотиқ замин қатъи. заправкаи фирӯз ана ҳамиҷа срочно сумдар корай. хона медрои зиндагӣ мекунӣ. карочи хом санг дора, срочно сумдар корай, срочно харидори аниқ боша, занг бизана, бояд чиним чи муомила мешавад. 350 та душанбе заправкаи фирӯз. фикр мекунем ки адресо фаҳмояд дӯстон, хона ки ҷода буданаш. хулоса занг зад пурсон шен. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ана дӯстон марамат. 4 сотиқ замин 385 000 сомон арзиш. хонаи назди ҳавлигӣ дар душанбе як хонага 4 сотиқа. ин ки дар 112 микрорайон, ҳавлӣ 4 сотиқ. 1-2 дар хона, кухни, ҳамом дар дарун. 112 микрорайон. ай пеши релакс 2 километр. ватсап да нависен, боз видеонавор дар корай, ё ки ягон сурати иловагӣ дар корай, ё ки ягон адреси иловагӣ дар кор боша, агар метонен ай ватсапшон сон бигирен яхтшон. хона ҳамин ҳолат 385 000 сомонӣ. ай киҷо дар корай хона дӯстон шумода. видеоро стоп кунен, комментар якнен, або далчи видеонавора метонен ба ҳазур тамошо бикунен дӯстони азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯза дӯстони азиз. қисми квартираҳо бардор азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар душанбе ай дӯстон. дар ноҳияи шоҳмансурай, духонагаҳай 43 квадратай 440 000 арзиш дорад дӯстони азиз. хона нав таъмир шудагӣ, дорои кухни гарнитур, стиральни машина, 3 тиреза дора, қолин, парда, фақат медори зиндагӣ мекунӣ. хона қарор дорад дар 9 километр домини этажа. дар мансар дӯстон хонаи мо қарор дора мега. тамоми намуди транспорт ҳаст. масҷид, мактаб, садик дар наздикии хона қарор дора. лифтош кор мекуна. хулоса дӯстон 440 000 сомонӣ лозим боша, занг бизанем бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар душанбе дар политехникум мега табачка дӯстон қарор дора. як хонага квартира дар этажи сеюм. хоб дар этажи дуюм бача азиз, доми 6 этажа 33-34 квадрат 395 000 сомонӣ. боз муомила рақамош ахириш 2480.
агар ки лозим бошад занг бизанем бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. Инами дом дод дӯстон, мо дорем квартираи фурӯшӣ якхонагаи 28 квадратай. Камтар квадрат майдатар будастай, панҷум этажа дар Профисоюз дӯстон, шаҳри Душанбе. Хона бо ҳама чиз чораш гуфта мешавад. Хона дар пеши мактаби нав, хона дар пеши мактаби 90 мега дар Профисоюз, шаҳри Душанбе. 465 000 арзиш якхонага 28 квадрат. лозим боша маълумотҳои боқимондаро бигирем дӯстон. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. дӯстони азиз, духонага 46 метри квадратӣ дар этажи сеюм дар Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар 65 микрорайон, доми 4 ошёна. Дар ошёнаи сеюм мо дорем 490 000 сомон. 65 микрорайон, яъне ки ай тараф наздики чӣ мега, и тараф Корвон, и тараф Гипразем. хулоса 46 квадрат, духонага 490 000 сомон. ноҳияи Фирдавсӣ, занг бизанем бачаҳо азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе, духонага 56 квадрат, 410 000 сум арзиш бачаҳо азиз. яъне дӯстон, тоҷирон, Гипразем, тоҷирон, доми новостройка 8 этажа. хонаи мо дар этажи якум қарор дорад дӯстон азиз. Соколни, яъне ки дар минуси 1 бигем агар хато намекунем бачаҳо азиз. соколни этаж дӯстон, духонагаи 56 квадрат, назди хона бозори Гипразем. тамоми яъне ки марказҳои хизматрасонӣ бисёр мебошад. хоб хулоса дӯстон, соколни этажаи минус якум 410 000, духонага 56 квадрат. навори мо дӯстон тамом чӣ чизе будамаша мондем. ана WhatsApp мегузорам барои қабули реклама. хонаҳотонро роӣ кунед, ёки омада ай пешнавор мекунем. сарбаланду обод бошем бачаҳо. раҳмат ки моро интихоб кард, навори моро тамошо мекунед шумо.